Падару хоҳару додар гуфта эҳтиром кун, яъне ба қадри онҳо расиданам. Бин, ин ҳам қадр ва қимати шавҳара дар пеши наздикову авлодҳош баланд бардоштана. Агар онҳоро ту эҳтиром кардӣ, мардакам туро эҳтиром мекунад. Дар хона чӣ сирре мешавад, гӯ, бачам, чӣ коре ки дар хонаи шавҳарат мегзарад, ҳеҷ ҷо инҳоро нақл накун. Ҳатто, хоҳарои азиз, ҳаминро ба падару модаротон нагин, ба дугонаҳотон нагин. Дар хонаҳои шавҳаротон чӣ гап мегзарад, сири хонаводагиро ҳифз кун. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, алҳамдулиллоҳ, вассалоту вассалому ало расулиллоҳ. Ман алҳол як лаҳза ки танаффус кардам ва алҳол боз дар назди навор нишастаям ва ваъдае кардам, ки чӣ гунае ки имом Аҳмади Ҳанбал 10 насиҳат барои фарзанди арҷмандаш гуфта гузаштанд ва хушбахтии фарзандша дар ҳамин 10 насиҳат дидан, алҳол боз 10 насиҳати дигаре, ки модаре, ки ба номи ҳазрати Умома буд, ин хонуме, бигем, Авф ибни Малҳам, ки яке аз сардорҳои қабила буд, вақте духтарша шавҳар медод, хонумша гуфт, оилаша гуфт, ки духтарта насиҳате кун, маслиҳате де, то ки мақсад дар хонадони шавҳар ҳамон иззату хайре, ки дар хонаи мову ту дорад, ҳамон ҷамъ ҳамин иззата пайдо кунад. Пас ин модар чӣ модари хушбахте буд! Ин модар дарҳол духтаракша фарёд карду дар рӯ ба рӯи худ шинонду ин насиҳатҳоро кард. Пеш аз насиҳатҳо чӣ гуфт, гӯш андозем. Духтарам, қонуни заношӯӣ қонуни худост. Аллоҳ мардро барои зан, занро барои мард офаридааст. Духтарам, то имрӯз ту дар ин хона тарбият гирифтӣ, акнун ҷое меравӣ, ки он хона бо ту шиносоие надорад. 10 насиҳат дорам, агар ба ҷой орӣ, мисли хонаи падарат бо иззату бо эҳтиром боқӣ мемонӣ. Ва ин насиҳатҳо, модар гуфт, аз тамоми ҷиҳозе, ки барои ту омода шудааст, ин беҳтар аст. Модарои азиз, сухани ин модарра гӯш кунед. Дӯст бедорум, шумо ҳамин хел модар бошед, шумо ҳамин хел муомила дошта бошед. Қонуни заношавҳарӣ қонуни худост. Худо марда барои зан, зана барои мард офаридааст. Бачам, агар хоҳӣ, ки дар хонаи шавҳар иззат биёбӣ, бубин, чӣ гунае ки дар хонаи ман иззат дорӣ, дар хонаи шавҳар иззат биёбӣ, анамин 10 насиҳати мара, гӯ, бачам, гӯш кун, аз тамоми ҷиҳоз, аз тамоми он молу мулке, ки ман барои ту мақсад ҷамъ гир кардам, ин 10 насиҳат арзишаш баландтар аст. Модарои азиз, ҳозир фикр мекунам, ки баръакс шидагие. Ҳозир шумо фақат барои реклама, барои чизи бисёр додан, ақли бисёр не, насиҳатҳои зебо не, фақат ва фақат хариди зиёд кардан, моли бисёр додан, ки ман даҳо бор гуфтам, мол одама хушбахт намекунад. Ана ку 10 насиҳате, ки ин модар кардааст. Модарои азиз, гӯш андозед, ку ин модари хушбахт духтарша чӣ гуфт. Хоҳарои азиз, шумо ҳам гӯш андозед, дар зиндагитон инҳоро мақсад кор фармоед. Якум, қаноатро пеша кун. Талабҳои зиёд, ҳавасхӯриҳои зиёд шавҳарро хаста мекунад ва зиндагии ширин ба талхӣ мубаддал мешавад. Гуфт: духтарон, аз зумраи занҳои боқаноат бош. Қаноат яъне ҳарис набош, гирисна набош, бисёр талабкунанда набош, бисёр ҷамъкунанда набош, балки қаноат дошта бош. Пайғамбар мегӯ: лайса алғино ан касрати лараз, валокинна алғина ғина нафс. Касе моли бисёр дорад, лекин ҳарисай, бо ҷамъ кардесай, вай бой нест. Гӯ бачам, вай сарватманд нест. Сарватманд касе ҳаст, ки ба доштагиш қаноат мекунад, шукргузорӣ мекунад. Бар ҳамин гуфт: бачаи азизм, гуфт, духтари азизм, гуфт, талабҳои зиёд наку, ки хоҳишҳои зиёд наку, ҳавасҳои зиёд наку, ки мардака хаста мекунӣ, мардака дилмонда мекунӣ. Вақте мардак хаста шид, мардак ки дилмонда шид, зиндагии ширин ба зиндагии талх мубаддал мешавад. Ба ҳар чизе ки меёбӣ, бачам, хоҳ аз либоса бошад, хоҳ аз хӯрока бошад, ту ба ӯ қаноат кун, иншоаллоҳ. Қаноат и бисёр неъмати бузурге ҳаст, ки шуморо ба ҳамаи, иншоаллоҳ, имкониятҳои беҳтарин бурда мерасонад. Якум насиҳати ин модар ин буд. Ду, як забону як дил бош. Гоҳо мешавад, ки бояд аз ҳаққи худат бигзарӣ, агарчи ту гунаҳгор нестӣ, то як забон аз байн наравад. Ҳамеша мақсад як дилу як забон бош. Гоҳо мешавад, ки мегӯяд, дар зиндагӣ мумкин аст чизеро бар болои ту меоранд, ки ту ҳеҷ айби ту нест, камбуди ту нест, яке мега, барои зиндагӣ, бачам, таҳаммул кун ва ҳамун сира, мақсад ҳамун будагиро ба шавҳарат бугӯ, ки ман дар ҳамин ҷа ҳеҷ айб ва ҳеҷ камбуде надорам, ва якдиливу якзабонита бо шавҳарат, мақсад, доим нигаҳ бидор ва бисёри мушкилотҳои зиндагиро таҳаммул кун, дар ҳол сабукӣ накун. Ҳозира вақт анда гапе ки дар хона мешавад, дар ҳол ҳами телефона мегирену модаротонаву падарҳотонаву хонаводора дигар намегӯен. Соати 12 шавай, 1 шавай, занг мезанен: ина дар хонаи мо итарӣ шид, ина мана шавҳарам итарӣ кард. Инҳоро, хоҳарои азиз, накунед. Зиндагӣ, мега, оинаи бешу камист, ҳар шабе дар осмон ситора нест. Зиндагӣ мушкилотҳо дорад, лекин, иншоаллоҳ, Худо мега: فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. Пушти ҳар сахтӣ бо осонӣ дорам, поёни шаби сиёҳ сафед аст. Насиҳати се: чашм, гуфт, бачам, барои дидан аст. Панҷ, бинӣ барои бӯидан аст. Чашм дар манзараҳои зебо лаззат мебарад. Духтарам, хонаро ва худатро хушбӯй ва зебо кун. Ҳамеша шавҳарат бӯи хуш ва ҷои тозаро бинад, то нороҳат нашавад. Маслиҳати сеюмам, гуфт, бачам, амин: чашм, гуфт, ин чашм бинандаай. Вақте, бачам, гуфт, чашм манзараи нека мебинад, ҷои тозаро мебинад, дарҳол, бин, инсона қалбша ором мекунад. Бинӣ бошад барои бӯиданай. Вақте мардак вориди хона мешаваду дар хона бӯи хушай, дар бадани занаш бӯи хушай, гуфт, инҷада ҳам, мақсад, дили мардак хурсанд мешавад. Вақти мардак хурсанд мешавад, бачам, коре кун, гуфт, ки ҳеҷ гоҳ мардак вақте вориди хона шид, хонаро, мисол, дар як ҳолати бад набинад, дар як ҳолати норуфтагиву ночиндагӣ набинад. Мардак вақте вориди хона шид, дар хона бӯи баду бӯи ғализа эҳсос накунад. Хоҳарои азиз, бисёри хоҳарои мо дар сексиҳо зиндагӣ мекунем, тозагиҳо дар риоя кунем. Бин, ин модара бин, ҳатто тозагӣ ҳам дар зиндагӣ таъсири худша дорад. Насиҳати панҷум: вақти ғизо ва хоби шавҳар ҳамеша бо вақташ бояд Тайёр бошад. Гӯ, бачам, яке мардака вақти ғизоша, вақти хӯрдан ва вақти хоб карданаш бояд ки риоя шавад. Яъне шумо медонед, ки мардаки шумо дар соати 12 хӯрок мехӯрад. То омаданша аллакай дастархону тоза омода, хӯрок тайёр. Ҳамин расидан баробар дастша об мегирӣ, хӯрокша меёрӣ. Агар омаду мақсад ту дар хона ба тамошои телевизор будӣ ё ба бозии телефонат машғул будӣ, ё ин ки мақсад берунода сайр кардӣ, ин омаду мақсад ҳолати ғизохӯриш омад, ҳеҷ чизе дар хона наёфт. Бинед, ё соати хоб карданаш омад, хона аз ҳисоби ё бадбӯиш буд, ё ифлосиш буд, ҳатто барои хобшам имконат наёфт. Ҳатман дар ҳамин ҷа, гуфт, бачам, хоҳӣ нахоҳӣ, зиндагиҳотон хайр намебинад. Ҳатман дар ин ҷа мардак норозӣ мешавад, нороҳат мешавад, шояд ҷанг шавад, шояд ҳақорат шавад, шояд аз хона баромада равад. Барои ҳамин, бачам, гуфт, ира ҳам риоя кун. Насиҳати ҳафтум: кайбону бош, гуфт, бачам, ва моли хонаро беҳуда исроф накун, зеро мол ба осонӣ ба даст намеояд. Модарои азиз, хоҳарои азиз, хуб гӯш кунед. Духтара вақте ки ба шавҳар мебарорем, духтар бояд ки аллакай кайбону бошад. Духтарои шумо бояд ӯҳдабаро бошанд. Шумо тариқи зиндагии тоҷика медонед, ки бояд аз кадом навъҳои хӯрок, ҳама навъи хӯрока бояд духтарои мову шумо бояд ки пухта тавонад, тамоми навъи салатҳоро бояд тайёр карда тавонад, тамоми аз намуди меваҳоро, чӣ компот бошад, чӣ варенье бошад, бояд тайёр карда тавонад. Меҳмони мақсад шавҳарша бояд ки гузаронида тавонад. Барои ҳамин мегӯяд, бин, ҳам кайбону бошам, ҳам, бачам, моли он моле ки дар хона меяд, беҳуда сарф накун, зеро мол ба осонӣ ба даст намеяд. Чӣ қадар агар шумо дар сарф кардан эҳтиёт дошта бошед, ҳамеша моли мардака муҳофизат кунед, ба Худо қасам, ҳамаира мардак ба назар мегирад, ҳар кори тира аҳамият метаҳад. Бубинед, ман бисёр дидам мардҳое ки ҳатто мегӯяд, ҳамин 5 кило гӯшта хона меёрӣ, як ҳафта намебарад. Ман намедонам, ин чӣ корш мекунад. Бин, сабаби ҷанҷолҳоро бинед, ки аз мол ҳам, аз хароҷоти беҳуда ҳам мешавад. Пас модар фарзандша гуфтесай: ҳам, бачам, кайбону бош, ҳам исрофкор набош, ҳар чиза ба андозаи худаш. Насиҳати ҳаштум: хоб, ба наздикони шавҳарат накӯрафтор бош. Насиҳати ҳаштуми ин модар: наздикои шавҳарат қатъиян ҳеҷ гоҳ бадрафторӣ накун. Касе аз хешовандаҳо, касе ай наздикош аст, ҳамаша ҳурмат кун, ҳамаша ба қадрш бирас, ҳамаша акаву падару хоҳару додар гуфта эҳтиром кун. Яъне ба қадри онҳо расиданам, бин, ин ҳам қадр ва қимати шавҳара дар пеши наздикову авлодҳош баланд бардоштанай. Агар онҳоро ту эҳтиром кардӣ, мардакам туро эҳтиром мекунад, мардакам ба қадрат мерасад. Лекин ман бисёри мисолҳоро намеорам дар инҷа, ки баъзе занҳо чӣ шартҳои нохубе дар пеши мардакошон мегузоранд, ки мақсад ту дар фалон фалон корҳоро иҷро намекунӣ. Агарчанде ки гапи шумо ҳам дар инҷа ягон таъсира намегузорад, лекин дар дили мардак нафрат пайдо мешавад. Барои ҳамин наздикои шавҳара, гуфт ин модар, эҳтиром кун, духтарам. Нӯҳ: Ҳеҷ вақт сири хонаводагиро бо касе нагӯй, ин як навъи хиёнат аст. Дар хона чӣ сирӣ мешавад, гӯ бачам, чӣ коре ки дар хонаи шавҳарат мегзарад, ҳеҷ ҷо инҳоро нақл накун. Ҳатто, хоҳарои азиз, ҳаминро ба падару модаротон нагин, ба дугонаҳотон нагин, дар хонаҳои шавҳаротон чӣ гап мегзарад. Сири хонаводагиро ҳифз кун, зеро ин суханҳо ҳам рӯзе аз рӯзҳо берун мешавад, баланд мешавад, ба гӯши онҳо мерасад ва ту эътиборта гум мекунӣ. Барои ҳамин чизе дар хонаи шавҳар мегзарад, хоҳарои азиз, ира дар ягон ҷо нагӯен, зеро ҳар як хона ба худаш як гапи худша дорад, як сири худша дорад. Инҳоро дар ҷои шумо баён накунед. Ҳатто паямбари нозанинмон, ки ҳадиси имом Муслимай, ҷаноби Абу Саиди Худрӣ мега, кадом зане ки, мега, ҳатто хонадориша дар пеши наздикош нақл кунад ё марде ки хонадориша дар пеши наздикош нақл кунад, ира чӣ гуфт паямбар? Гуфт: «Инна мин ашарри нос индаллоҳ», инҳо бадтарин, ифлостарини мардум дар назди Аллоҳ ҳастанд. Насиҳати нуҳум модар чӣ буд? Сири хонаводара ҳифз кун ва нигаҳдор. 10. Шавҳарро ғамдор дидӣ, хурсанд машав, ӯро дилбардорӣ кун. Хоҳари азиз, гуфтанд, агар ба шарте ки зана мардакта ғамдор дидӣ, мушкилот бар болош омад, хурсандӣ накӯ, балки дар паҳлӯш мисли ҳамун ту ҳам ғамзада бош, хурсандӣ накун, гуфт, дилбардорӣ кун. Ана ин 10 насиҳата ба духтараш карду баъдан чӣ гуфт? Ҳамон насиҳате ки имом Аҳмади Ҳанбал гуфт: «Бачам, — гуфт, — анамиҷа гӯ, ба ту саодати дунёву саодати охирату ва зиндагии хуб ва нека муваффақ мешавӣ ва соҳиб мешавӣ». Аллоҳи меҳрубон тавфиқтон тиҳаду ин ду маслиҳатҳои хеле баланд ва зебоеро, ки ман барои шумо ба қадри ҳамон донишу фаҳмише ки доштам расонидам, гӯш андозем. Иншоаллоҳ, шумо хушбахт мешед. Худованд дар паноҳи раҳматаш нигаҳбонтон бошад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.